вирус калимаи лотинӣ буда маънои заҳрро дорад, ки он ангезандаҳои хурдтарини бемориҳои сершумори сироятии одам, ҳайвонот, растанӣ ва бактерияҳо мебошад. Вирус фақат дар дохили ҳуҷайраи зинда сукунат дошта, дар ҳуҷайраҳои фавтида қобилияти зиндагӣ карданро надорад. бемориҳои сироятии вирусӣ хеле бисёранд. онҳо метавонанд тавассути роҳҳои нафас, атса задан, буса намудан, бо даст салом кардан, риоя накардани гигиенаи шахсӣ зуд ба одами солим гузаранд. бемории сироятӣ яке аз гурӯҳи бемориҳое мебошад, ки қариб аз 3% тамоми бемориҳоро дар бар мегирад ва фарқияти он аз дигар бемориҳо дар он аст, ки он хосияти гузаранда дорад. вобаста ба роҳҳои гузариш бемориҳои сироятӣ асосан 4 намуд мешаванд: сирояти шадиди роҳҳои нафас, сирояти шадиди меъдаву рӯда, бемориҳои сироятии хун ва бемориҳои сироятии пӯст. дар бештари маврид вирусҳо ба одамони масъулияти баданашон паст таҳдид мекунад, зеро организми чунин нафарон қобилияти ба он муқовимат карданро надорад. масъулият банан шавад, бояд одам тарзи ҳаёти солим барад, ба варзиш машғул шавад, ғизои солим истеъмол намояд, реҷаи корӣ ва реҷаи истироҳатро риоя намояд, гигиенаи пӯст, тозагии kokии даҳон нигоҳ дорад ва ҳамчунин яке аз омилҳое ки метавонад масъулияти одамро паст кунад, ин хислатҳои бад мебошад, ба монанди майнӯшӣ ва тамоккашӣ. барои баланд намудани масъулияти бадан, фаъолияти иҷтимоии инсон, оқилона ба роҳ мондани фаъолияти корӣ, истироҳати фаъол дар реҷаи рӯз, дуруст ташкил намудани фароғати фарҳангӣ, ҳаракати фаъоли ҷисмонӣ, гигиенаи шахсӣ, истифодаи қувваҳои шифобахши табиат, офтоб, ҳаво, об, хурду хӯроки дуруст, аз ҷумла меваю сабзавот ва маҳсулоти ширӣ, ҳолати сиҳатии психологӣ дар оила, фаъолияти меҳнатӣ ва таълимӣ ба манфиат мебошад, ки ҳамаи инҳо ба ҳамдигар вобаста буда ба омилҳои тарзи ҳаёти солим дохил мешаванд. барое ки шахс ба бемориҳои сироятӣ гирифтор нашавад, бояд масъулияти ӯ баланд бошад ва ҳангоми масъулият баланд бошад, навобаста ба бемориҳои сироятӣ, балки ба дигар бемориҳои ба монанди бемориҳои дилу рагҳо, хунгард, бемориҳои ҳозима кам мешавад. вирусҳо аз лаҳзаи таваллуд аниқтараш ҳанӯз пеш аз таваллуд то пиронсолӣ ҳамсафари доимии одамонанд. муайян карда шудааст, ки агар давомоти умри инсон 70 сол бошад, 7 соли он ба бемориҳои вирусӣ мегузарад. аз ин ҷо маълум аст, ки вирусҳо зарари калони иқтисодӣ мерасонанд. агар ба он зиёни аз дигар амрози вирусӣ ба чорво ва растанӣ мерасидаро илова намоем, пас ададҳои беохире ҳосил мешаванд. биёед боз ба одамон мегузарем. муқаррар гаштааст, ки одам соле бо 2 ва бештар сирояти вирусӣ дучор меояд, аммо дар тамоми давраи ҳаёт вирусҳо 200 маротиба ба организми ӯ дохил мешаванд. хушбахтона ин вохӯриҳо ҳамеша ба беморӣ анҷом намепазиранд, чунки дар рафти таҳаввулот организми инсон ба бисёр вирусҳо мубориза мебарад. вируси нави корона COVID-19, ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, ба гурӯҳи вирусҳои хатарнок дохил мешавад, ки бо роҳи нафас паҳн мегардад. аввалин маротиба вируси корона, яъне коронавирус соли 1965 дарёфт карда шудааст. зиёда аз 39 намуди вируси корона мавҷуд буда, ба одам 7 намуди он бемориовар аст. вируси нави COVID-19 дар охири соли 2019 дар ҷумҳурии мардумии Чин пайдо шуда, дар як муддати кӯтоҳ тамоми оламро фаро гирифт, ки сабаби нигаронии аҳли мардуми сайёра гаштааст.
11 марти соли 2020 ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ сирояти нави коронавирусро ҳамчун пандемия эълон карда дар аксар мамлакатҳои ҷаҳон ҳолати фавқулода ва сарҳадҳои давлатӣ дар баъзе давлатҳо баста шуданд, рафтуоварди ҳавопаймоҳо қатъ карда шуд. вируси нави COVID-19 ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, бештар бо кадом роҳҳо паҳн мешавад? ин вирус бештар бо роҳҳои ҳавоӣ қатрагӣ ва бо роҳи тамосӣ мегузарад. бо роҳи ҳавоӣ қатрагӣ ҳангоми атса задан, сулфа задан, ҳангоми суҳбат бо шахси бемор, ҳангоми дар нақлиёти ҷамъиятӣ, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ наздик будан, масофаи байни шахси бемор ва солим сироят мекунад. тавассути тамосӣ бошад, ҳангоми дастфишурдан, ҳангоми оғӯш кардан, ҳангоми истифода аз ашёҳои рӯзгор сироят мекунад. тибқи ақидаи мутахассисони соҳаи тиб, нишонаҳои ин вирус зукомонанд мебошад. аломатҳои он дарди сар, дарди қафаси сина, илтиҳоби шуш, табларза, ҳарорати баланд, тез тапидани дил, тезшавии нафасгириро дар худ дорад. агар чунин аломатҳо ва ё монанд ба он пайдо шаванд, бояд ҳатман ба духтур муроҷиат кард. аломатҳои сироятии коронавирусӣ ба дигар бемориҳои сироятии роҳҳои нафас ба монанди зуком, бемориҳои зуком монанд сироятии аденовирусӣ сахт шабоҳат дорад. ҳангоми сироятии коронавирусӣ низ баландшавии ҳарорати бадан, дарди сар, атсазанӣ, сулфазанӣ, нафастангӣ, дарди сар ҳис карда мешавад. аз тамошобинон хоҳиш менамоям ки ҳангоми пайдоиши чунин аломатҳо ба табиби оилавӣ муроҷиат намоянд. пештар ҳангоми сар задани бемориҳо тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ва сайти ахбори omma, табибон тавсия медиҳанд ки ҳангоми пайдоиши аломатҳои беморӣ ба табиб муроҷиат намоянд, яъне муроҷиати фаъол. дар вақти сар задани ё пайдо шудани сироятии коронавирус ё аломатҳои гумонбарӣ ба сироятии коронавирус, аҳолиро лозим меояд ки ба назди табиб муроҷиат нанамуда, баръакс табибро ба хона даъват намоянд. чунки ҳангоми рафтан ба муассисаи тиббӣ аксар ашхос аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мебаранд ва дар ҳолати ҷой доштани беморӣ метавонанд дар вақти истифода аз нақлиёти умум чанд нафари дигарро сироят намоянд. имрӯз ба хотири пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ дар байни аҳолӣ корҳои тарғиботӣ зиёд карда шуда, риояи гигиенаи шахсӣ дар мадди аввал меистад. омори вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва маълумотҳои расмӣ, имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон хушбахтона сирояти нави коронавирус COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. аз аҳолии кишвар хоҳиш менамоем ки ба ҳар гуна сару садоҳо ва маълумотҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гаштаанд бовар накунанд. танҳо ба маълумоти расмӣ аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ пешниҳод гардида эътимод кунанд. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи шаҳр ба хотири пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ зиёд карда шуда, хонандагон вобаста ба пешгирӣ аз чунин бемориҳо қоидаҳои беҳдоштиро риоя менамоянд. корҳои фаҳмондадиҳӣ тавассути васоити ахбори omma, шабакаҳои иҷтимоӣ, газетаву журналу маҷаллаҳо ва ҳангоми вохӯрӣ бо аҳолӣ аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва аз тарафи маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон мунтазам гузаронида шуда истодааст. дар ҷойҳои ҷамъиятӣ варақаҳои таблиғотӣ оиди қоидаҳои беҳдоштӣ барои пешгирӣ аз вирусҳо шустани дастон бо собун, худро дур нигоҳ доштан аз одамоне ки сулфа мекунанду атса мезананд, истифодаи маҳлулҳои безараркунандаи спиртдор ба манфиат мебошад. бо мақсади пешгирии сирояти нави коронавирусӣ моро лозим меояд ки ба сафар ба
منطقه هایی که در آنجا خروج یا اوج بیماری به قید گرفته شده است از خودداری نماییم، موقتا خودداری نماییم. اینچنین هنگامی برگشتن از جایهای جمعیتی، از بازار، از مغازه، از نقلیات جمعیتی، از مکتب، از کوچه، از باغچه دستان را با صابون شسته با محلول های آنتیسپتیکی بی‌ضرر نماییم. اینچنین هنگامی بود و باش در جایهای جمعیتی می توانیم از نقاب استفاده بریم. دستان نوشسته را به دهان، چشم و بینی نرسانید. از با دست سلام کردن، بوسه و آغوش نمودن خودداری نمایید. در حالت به جایهای سیر آدم رفتن می توانید از نقاب طبی استفاده برید. با مقصد پهن نگشتن بیماری های سرایتی اساساً شخصی بیمار باید از نقاب استفاده برد، ولی استفاده بردن نقاب از طرف شخصی سالم نیز از فایده دور نیست. گیگین شخصی قطار قاعده های عمومی را برای همه سن و سال در بر میگیرد که به آن کار جسمانی، ورزش، استعمال معین خوراک خوش‌صفت، مهنت و استراحت و مهمتر از همه پاکیزگی بدن، کورپا و بالین، سر و لباس، رعایت تازگی هنگام پخت و پز و مانند اینها داخل می شوند. شخص رو باید از آوان کودکی به رعایت نمودن گیگین شخصی آموزاندن در کار. کودکان از کلانسالان وابستگی دارند و کلانسال باید آنها رو آموزاند. کنون از آوان کودکی هر یک غذایی که به کودک پیشنهاد می‌نماییم باید تاثیر منفی یا تاثیر مثبت این غذا رو باید بفهمونه. حرکت کردن در کار وابسته از فصل حساب به میوه‌های تر و تازه کودک رو تامین کردن در کار. اگر به کودکان گیگین شخصی رو آموزانیم و غذای سالم تامین نماییم، آنها از جهت روحانی و از جهت جسمانی سالم به پایان میرسند.